Дуруд, бинандагони азиз, таҳаввулоти Тоҷикистону ҷаҳонро аз Радиои Озодӣ пай мегирем. Имрӯз 24 ноябр аст ва таваҷҷӯҳ кунед ба сархати мавзӯъҳои барнома. Ҳама ба бозори Каёнуш. Мақомдорони Данғара мегӯянд, касе ба тоҷирон фишор наоварда, балки барояшон макони тиҷорат бо шароитҳои замонавӣ пешниҳод шудааст. Бо 5 миллиард сомонӣ иловагӣ буҷаи Тоҷикистон барои соли 2022 бебаҳси зиёд тасдиқ шуд. Ва баъзе аз паноҳҷӯёни афғонӣ дар Тоҷикистон буда иддао доранд, ки дафтари Комиссариати Олии Созмони Милали Муттаҳид дар умури паноҳандагон ба мушкилоти онҳо ҷиддӣ расидагӣ намекунад. Ҳуқуқи башар 1,5 ҳазор сомон моро як бор кӯмак кард. Мақомоти Данғара аз савдогарони Қадиров ва бозори марказии ноҳия талаб карданд, ки минбаъд корашонро дар бозори Каёнуш идома бидиҳанд. Даҳҳо тоҷири мева ва гӯшт иддао доранд, ки зери фишори мақомот ба бозори Каёнуш бурда шуданд. Мақомоти ноҳия мегӯянд, касе ба тоҷирон фишор наоварда, балки ба онҳо макони тиҷорат бо шароитҳои замонавӣ пешниҳод шудааст. Баъзе аз соҳибкорон ва мансабдорони ноҳияи Данғара бозори Каёнушро ба хонаводаи Нуриддин Раҳмон, бародари президенти Тоҷикистон, марбут медонанд. Фармони кӯчонидани соҳибкорон ба бозори Каёнушро Исломиддин Раҳмон, раиси ноҳияи Данғара ва писари Нуриддин Раҳмон, содир кардааст. Мақомоти ноҳияи Данғара мегӯянд, ҳадаф беҳтар кардани шароити савдо мебошад. Бозори асосии фурӯши маҳсулоти кишоварзии мо бозори Каёнуш аст, ака. Новобаста аз ин, мо мақсад, ҳадафмон ин аст, ки фурӯши маҳсулот хубтар, нағзтар шавад. Як чиз дигар аст, ки ҳамин савдои кӯчагӣ, кӯчада буровардан як семечка, як чизи дигар, ки маънои ӯра надорад акн, балки дигар аробарам чизера ё дар қади кӯча буроварад, бифурӯшад. Асри 21 зиндагӣ кесем ку. Ноҳияи Данғара дар маконе ҷойгир шудааст, ки мусофирон аз вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон ва ноҳияҳои минтақаи Кӯлоб аз ҳудуди он гузашта ба шаҳри Бохтар, маркази вилояти Хатлон, ва шаҳри Душанбе, пойтахти кишвар, мерасанд. Мақомоти ноҳияи Данғара мегӯянд, рӯзе аз 4 то 5 ҳазор нафар аз ҳудуди ин ноҳия мегузарад ва муштариёни аслии фурӯшандаҳо онҳо ҳастанд. Тоҷирон бозори Каёнушро ба наздикони Эмомалӣ Раҳмон марбут медонанд ва мегӯянд, сабаби фишор ба онҳо барои рафтан ба ин бозор фоидаи бештар хостани соҳибони бозори нав аст. Парлумони Тоҷикистон имрӯз буҷаи соли ояндаро қабул кард. Вакилон зимни тасвиби таҳри буҷа мақомотро зиёд ба чолиш накашиданд ва ҳамагӣ аз он тавсиф карданд. Вале коршиносон мегӯянд, ба таври чашмрас зиёд кардани ҳаҷми буҷа бори гарони андозсупорандагонро дар кишвар бештар мекунад. Муллораҷаб Юсуфӣ ва Нигораи Фазлиддин дар ҳамин бора гузориш медиҳанд. Ҳаҷми даромади буҷаи соли оянда 33 миллиард сомонӣ ё қариб 3 миллиард доллар пешбинӣ шудааст. Ин дар муқоиса ба буҷаи имсола беш аз 19% ё 5,3 миллиард сомонӣ зиёд аст. Дар Тоҷикистон хеле кам аст, ки буҷа якбора ин миқдор зиёд карда мешавад. Ба гуфтаи Файзиддин Қаҳҳорзода, вазири молия, хароҷоти буҷаи соли оянда 33,6 миллиард сомонӣ пешбинӣ шудааст. Қариб нисфи ин маблағ, ба гуфтаи вазир, барои соҳаҳои иҷтимоӣ, аз ҷумла маорифу тандурустӣ харҷ мешавад. Ҳамчунин дар буҷаи соли оянда 3,2 миллиард сомонӣ барои пардохти қарзи хориҷии кишвар пешбинӣ шудааст. Бахши асосии буҷа ё 70 дарсади он аз ҳисоби андоз ва боҷи гумрукӣ пур мешавад. Ба ин хотир бархе коршиносон пешбинӣ мекунанд, ки якбора 5 миллиард сомонӣ зиёд кардани ҳаҷми буҷа сарбории андозро болои соҳибкорон зиёд мекунад. Аз ҳамин хиёбони Рӯдакӣ аз аввалаш то ба Садбарг садҳо, садҳо мағозаву мактабҳои маҳкамшударо ба мушоҳида мерасонад. Агар соҳиби ҳамун соҳибкоронро, агар соҳиби ҳамун биноҳоро агар як пурсон шуд, барои шумо фаъолияти шумо, фаъолияти худро қатъ кардед, сабаби онро ба андоз такя медиҳад. Таҳлилҳо нишон медиҳанд, ки Вале мақомот пешбинӣ мекунанд, ки маҷмӯи маҳсулоти дохилӣ соли оянда 7,9% зиёд мешавад ва афзоиши чашмгири буҷа ба ин хотир аст. Коршиносон таъкид мекунанд, ки мақомот ба ҷои зиёд кардани буҷа бояд хароҷоти давлатиро кам кунанд. Ки соҳибкорон дар ҳайрат дар онанд, ки Ба ҷои он ки маблағҳои буҷаи давлатӣ ба фарз кунем рушди саноат, алалхусус саноати энергетика равона шавад, барои рушди барои таъмири корхонаҳои коркарди электроэнергия, фарз кунем барои корхона, барои нерӯгоҳҳои обии барқию нерӯгоҳҳои офтобии барқию нерӯгоҳ ва ғайра барқӣ, агар ба ҷои он ки онҳо рушд ёбанд, онҳо зиёд шаванд, мо мебинем фақат ҳайкалсозӣ, фарз кунем мебинем марказҳои фарҳангисозӣ, ки онҳо мардум дар он на он қадар ҳавасмандӣ дорад ба он ҷо рафтан. Гузориши Муллораҷаб Юсуфӣ ва Нигораи Фазлиддин буд. Зимнан ҳамкорони мо дар ҳошияи ҷаласаи Маҷлиси намояндагон аз вазири молия пурсиданд, ки оё соли оянда маошу нафақа дар кишвар зиёд мешавад ё не. Мо дар самти зиёд намудани ҳадди аққали музди меҳнат ва маош айни ҳол корбарӣ карда истодем ва албатта хуб бо дар доираи қабул гардидани иқдомоти зарур аз ҷониби ҳукумати мамлакат, хуб мо имконият дорем, ки барои соли оянда хуб маблағҳои зарур аз бюҷете ки мо имрӯз қабул кардем барои ин самт равона кунем. Бинандагони азиз, тафсилоти марбут ба қабули буҷаро метавонед дар вебсайти мо пайдо кунед. Ман барномаро идома медиҳам. Тоҷикистон ҳафтаи ҷорӣ мизбони нишасти вазирони корҳои хориҷии Осиёи Марказӣ ва Иттиҳоди Аврупо буд. Рӯзи 24 ноябр Ҷозеф Борел, масъули сиёсати хориҷӣ, ва Юта Урпилайнен, узви комиссияи Иттиҳоди Аврупо оид ба ҳамкориҳои байналмилалӣ дар Душанбе нишасти хабарие доир намуда, аз натиҷаи сафар ва гуфтугӯҳои худ хулосагирӣ карданд. Барои Юсуфӣ гузориш дорад. Намояндагони Иттиҳоди Аврупо, ки барои ҳамоиши 17-ҳуми ин иттиҳод бо кишварҳои Осиёи Марказӣ дар Тоҷикистон қарор доштанд, дар натиҷагирӣ аз сафару мулоқотҳои худ эълон карданд, ки дар ҳама созишномаҳои ҳамкорӣ як бахши аслӣ риояи ҳуқуқи башар будааст. Ҳуқуқи башар, демократия, волоияти қонун, мубориза бо фасодро ҷузъе аз салоҳияти ин иттиҳод унвон карданд, аммо дақиқан то куҷо дар нишастҳои ахирашон бо мақомоти тоҷик ин масъаларо баррасӣ карданд, посухи рӯшан надоданд. Нигарониҳоро бо шариконамон ҳамроҳ месозем ва талош мекунем кор кунем ва бисозем ба таври мусбат. Ин беҳтарин роҳ барои пеш рафтан аст. Яқинан шартҳо барои GSP плюс ё ба иҷрои ӯҳдадориҳо дар заминаи ҳуқуқи инсон ва ҳуқуқи кор рабт мегирад. Агар ин шартҳо амалӣ нашаванд, GSP плюс ё худ низоми умумии имтиёзҳо ҳангоми содир кардани молу коло ба кишварҳои аврупоӣ нахоҳад буд. Агар шартҳо ба таври дуруст амалӣ нашаванд, ҳеҷ беҳбудие дар созишномаҳои ҳамкорӣ нахоҳад буд. Ин ошкор аст. Худдорӣ аз шарҳи бештар дар мавзӯи ҳуқуқи башар дар ҳолест, ки қаблан баъзе созмонҳои ҳомии ҳуқуқи инсон, аз ҷумла созмони Human Rights Watch, аз намояндагони Иттиҳоди Аврупо дархост карда буданд, ки дар мулоқотҳояшон бо мақомоти тоҷик ин мавзӯъро ба таври ҷиддӣ баррасӣ кунанд. Вале гуфта мешавад, ки вазъи Афғонистон аз мавзӯъҳои калидии суҳбати тарафҳо будааст. Мо як тарҳе дорем, ки ба паноҳандагони афғон рабт дорад ва мо кӯмаки худро дар ин самт ба Эрон, Покистон, ҳамчунин кишварҳои Осиёи Марказӣ мерасонем. Мо аз кишварҳои Осиёи Марказӣ дархост намекунем, ки паноҳандагони афғонро қабул кунанд. Паёми мо ин нест. Агар мавҷи зиёди паноҳандагони афғон ба марзҳои кишварҳои Осиёи Марказӣ сар бизананд, мо ӯҳда дорем, ки дар кишварҳои Осиёи Марказӣ ба паноҳандагони афғон кӯмак кунем. Коршиносон сабаби хомӯшии намояндагони Иттиҳоди Аврупо дар масъалаи ҳуқуқи инсонро ба вазъи Афғонистон рабт медиҳанд. Онҳо мегӯянд, вазъи Афғонистон масъалаи ҳуқуқи инсонро дар Осиёи Марказӣ барои Иттиҳоди Аврупо дуюмдараҷа кардааст ва ба эътиқоди онҳо дар қазияи Афғонистон Душанбе мавқеи хос гирифтааст ва Иттиҳоди Аврупо феълан намехоҳад бо Тоҷикистон дар мухолифат истад. Ба ин хотир акнун мавзӯи ҳуқуқи инсону мавзӯи ҳуқуқи башар дар вохӯрии имрӯза мавзӯи асосӣ ба ҳисоб намерафт ва он метавонист, ки барои расидан ба ҳадафҳои асосӣ халал расонад. Иттиҳоди Аврупо ҳанӯз аз солҳои аввали соҳибистиқлол шудани кишварҳои Осиёи Марказӣ бо ин кишварҳо ҳамкорӣ барқарор карда, миллионҳо доллар кӯмак расонидааст. Аммо масъалаи поймолшавии ҳуқуқи инсон ва озодии баён дар кишварҳои минтақа ҳамеша нигарониҳоеро дар Аврупо ба миён овардааст. Шумо барномаи ахбори радиои Озодиро тамошо доред. Намояндаи дафтари комиссариати олии Созмони Милали Муттаҳид дар умури паноҳандагон мегӯяд, феълан дар Тоҷикистон ҳудуди 12 000 паноҳандаи афғон ба сар мебаранд, ки нисфи онҳо соли ҷорӣ ба ин кишвар омаданд. Аммо таъкид мешавад, раҳбарияти дафтари намояндагии ин ниҳод имкони ба таври сареъ расидагӣ ба ҳамаи муроҷиатҳои паноҳҷӯёнро надорад. Шаҳлои Абдулло мавзӯъро идома медиҳад. Ҳуқуқи башар 1,5 ҳазор сомон моро як бор кӯмак кард. Ин ягона шикоят аз кори дафтари Созмони Милали Муттаҳид оид ба паноҳандагон дар Душанбе нест. Пас аз суқути ҳукумати Афғонистон бо дасти Толибон ва фирори садҳо гуреза ба Тоҷикистон, аксари муҳоҷирон мегӯянд, талошҳояшон барои дастрасӣ ба кӯмакҳои Созмони Милал бенатиҷа мондаанд. Аммо зимни як нишасти хабарӣ намояндагони ин созмон гуфтанд, вазифаи кӯмакрасонии худро ба гурезаҳо анҷом медиҳанд. Ҳоло мо тавассути барномаи махсус барои омодагӣ ба зимистон ба гурезагон кӯмаки бештар мерасонем. Албатта мо барои таъмини маълумоти олӣ ба онҳо низ барномаҳои таълимӣ дорем. Мо ба гурезаҳои осебпазир ва ҷамоатҳои маҳаллӣ, ки метавонанд ба гурезагон сарпаноҳ диҳанд, кӯмак мерасонем. Корҳо рафта истоданд то ин ки мардум тавонад худашонро таъмин кунанд. Зимни нишасти матбуотӣ масъулони созмон аз зӯран баргардонидани паноҳҷӯёни афғон нигаронӣ карданд. Мақомоти тоҷик рӯзи 11 ноябр 11 нафар афғонро ба ватан баргардонид. Ба гуфтаи масъулини созмон, онҳо фурсат наёфтанд, ки аризаҳояшонро барои баррасии мақоми паноҳҷӯӣ супоранд. Зеро дар асоси қонунҳои байналмилалии Тоҷикистон ҳақ надошт, ки рӯзи 11 ноябр 11 афғон аз ҷумла занону кӯдаконро ихроҷ кунад. Бинобар таҷрибаи кори мусбати мо бо Тоҷикистон дар масъалаи кор бо гурезаҳои афғон, ин хабар бароямон хеле ногувор буд. Дар ҳамин ҳол, зимни нишаст масъулин ошкоро нагуфтанд, ки барои кӯмак ба паноҳандагони афғон чӣ миқдор маблағ ва чӣ кӯмакҳои аллакай карда шуд. Агар қаблан мақомоти тоҷик шумораи паноҳҷӯёни афғонро 15 ҳазор гуфта бошанд, зимни нишаст масъулини созмон омори дигарро эълон доштанд. At the moment, we have around 12,000 Afghan asylum seekers and refugees in Tajikistan. Дар ҳоли ҳозир дар Тоҷикистон 12 ҳазор паноҳандаи афғон дорем. Нисфи онҳо солҳо боз дар ин ҷо зиндагӣ мекунанд, боқимондааш дар нимаи аввали соли ҷорӣ омаданд ва бо сабабҳои маълум ба Афғонистон баргаштан наметавонанд. Баъд аз тасарруфи Кобул аз сӯи Толибон дар 4 моҳи гузашта, ҳазорҳо шаҳрванди Афғонистон ба кишварҳои дигар, аз ҷумла Тоҷикистон, паноҳанда шуданд. Гуфта мешавад, даҳҳо паноҳҷӯи дигар талош доранд, ки аз роҳи заминӣ вориди Тоҷикистон шаванд. Ва додситони шаҳри Бохтар хостааст вакили мудофиаи зиндонӣ ва судиҷрочии собиқ Саид Нуриддин Шамсдиновро, ки дар гузашта бо имзои Саиди Садр дар шабакаҳои иҷтимоӣ аз рафтори баъзе додситону додрасҳо шикоят мекард, 7 соли дигар ҳабс кунанд. Мақомот ӯро ба ҳамкорӣ бо гурӯҳҳои ифротгаро гумонбар медонанд, аммо худашу пайвандонаш рад мекунанд. Шамсдинов дар охири соли гузашта бо гуноҳи хариду фурӯши замин, қаллобӣ ва паҳн кардани маълумоти дурӯғ 8,5 сол аз озодӣ маҳрум шуда буд. Бинандагони азиз, фурсати барномаи ахбори Озодӣ инҷо ба поён расид. Ташаккур аз якояки шумо, ки то ин лаҳзаҳо бо мо будед. Хабаргузоришҳои дигарро чун ҳамеша метавонед дар вебсайти мо пайдо кунед. Фаромӯш накунед, фардо шуморо дар барномаи сархати рӯйдодҳо мунтазир хоҳам буд. Худро эҳтиёт кунед, азизон, ва Худо нигаҳдор.